ана ассалому алайкум дӯстони азиз. Носирҷон тоқира монда буд хонаи ка арзон буд. Ана ки бидоне ки ҷомаро пӯшидагиай ҳавлиро арзон кардагиай 660,000 сомонӣ 7 соти замин 4 дар хона. Дӯстони азиз, ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона тамоми шароити зиндагиро дорад. И ову шабине чӣ хеле зебо аст. Дарахтони мевадиҳанда макони беҳтарин 9 километр мешавад. Дӯстони азиз, баъди дар рӯзаи душанбе поёнтар. Дӯстони азиз, ба хотири ҳавлии зебои мо лайка фаромӯш накарда тамошо кунед. он тараф аз тарафи дарвозаи душанбе омадагӣ, баъди дарвоза дӯстони азиз ва ин тарафро ба сӯи ваҳдат мерафтагӣ. ана ҳаминҷо поёнтар 500 метр поёнтар хонаи навбатии мо шаҳристон стаханов пешина мешавад. дӯстони азиз ки дар ноҳияи рӯдакӣ дохил мешавад. назди роҳи калон ҳавличаи зебо дӯстони азиз ки фавран мефурӯшанд 660,000 сомонӣ харидор бошед, боз камтар муомила дорад. рақамҳои соҳибхона аз назарит омадааст, пеш бинед. ва инҷо дуюм ҳуҷрааш. дӯстони азиз, макони хуб, ҷои ором, боду ҳавои тоза дӯстон. бениҳоят зебо, об, барқи ягон мушкилӣ надорад. дарахтони мевадиҳанда тамоми шароити зиндагиро дорад дӯстон. бинед обаша чӣ хел зебост. 7 сотиқ замин 4 дар хона мешавад. ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, дегдонхона, оғил, ҳама шароити зиндагиро дорад. шумо ҳам хонаи фурӯшӣ доред? барои реклама ба мо муроҷиат кунед, мо дар хизмати шумо. ва ин тараф дӯстони азиз, ошхона ҷо падвал мешавад. ин тараф боз як ҳуҷраи дигар кардагӣ ҳастанд. дар тобистон дар инҷа хоб мекунед салқинак ва мерем ба самти дигари хона. ва инҷо дӯстони азиз, ошхона мешавад, ҳамом, ҳоҷатхона мешавад ва дар боло оғил дорад. дӯстони азиз, оғил дорад. бинед дӯстдорони гов, мол, ин чизо бо метавонед ки дар бараш имконияти ягон хонак бардоштанам дорад. дӯстон, ҳавлии кушоди зебо. мерем ба самти ин оғилшам. бинед чӣ қадр аҷоиб аст ки дар инҷа ҳам об ҳама чӣ ташкил кардагӣ аст. бинед дар пешаш об ҳастак, боз дар дохилшам об аст. дӯстони азиз, бениҳоят зебо сохтагӣ ҳастанд. дӯстони азиз, ҳатман лайк мода фикротона дар комментария нависед. бинед дар дохилаш боз об астак. дӯстони азиз, марҳамат дӯстон, лайк мода фикротона нависед. харидор бошед, занг занед. салому алайкум дӯстони азиз. кадоми шумо хона, квартираҳои фурӯш доред, пас ба мо муроҷиат кунед. наворои мо дар ютуб, дар тикток, дар инстаграм паҳн мешавад ки ҳар рӯза навор дорем. бача азиз, омада хонаҳотона профессионали навор мекунем, профессионали монтаж мекунем, ҳаракат мекунем ки дар кӯтоҳтарин муддат савдо кунем. ватсапи мо дар рӯи экрани шумо, ютуб, тикток, инстаграм дар хизмати шумо. савдо дар савдо тв. дӯстони азиз ва дӯстони азиз, кадомитон ами наворои савдо твра дар ютуб тамошо карда наметонен? дураи ватан ҳастен. савдо тв телеграм канал шудагӣ бача азиз, силкаш дар ҳами таги комментария. ана ҳами телеграм канали савдо тв. дӯстон, бовар кунед, канал беҳад зур пеш аст. силкаш дар комментария дар омада тамошо